Салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, лайк занитон, подписация фаромӯш накунед. Шумо ҳеҷ чӣ намбаравад. ҳамин якта одам лайки шумо ки корашон буд мешад. бародаро, ҳамин як омада 23 бех дарахт барои ҳезум фурӯшӣ будааст. ин даҳнақулба тоғри мазор гуфтанд. мана харидоро боштон, албатта телефон кунтон. дарахтҳо хелашки, дарахти калонашай, майдашай, среднишай. ҳамин пулотама нигоҳ карда гита мегиртам. ҳама намудашай. ман номери телефонашон экранада ҳаякаҳо. ҳамда телефон кунтон, бурда нишон дода таълакара мегиртам. ин даҳнақулба як бор дига мегӯям. даҳнақулба бародаро. мана то охириши бинтон ҳамаша мефаҳмад дарахтои калонашама. ҳамин даста кушои намерастагишама, среднишама, калонашама. дарахтои хушки нағз, тарне, тарашам будагису. бисёри хуш дарахтои нағз. калон ҳези мекариги дарахт. ҳамба телефон кара гиритон. барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккур. ҳамин аз шумо ҳеҷ чӣ намбаравад. лайк, подписация бародаро. лайк барои ҳамин одама коршон иҷрошавӣ. ана дарахтои бентон калонша. ин подписация ми хабарҳои ҳар рӯза бо хабар мешидам. мана бенитон чен кариги соҳибишон калониша. шумо ҳеҷ чӣ намбаравад. якти подписация кунтон бародарҷоно. миннатдор барои дастгирӣ. тамошо курасикотам як ҷаҳон ташаккур. миннатдор бародаро.